Previous. این دارو را گیریم این دارو قریب 10 متر пойгои обкашии калон ки марказӣ буд ва дута аквидук яъне қубурҳои обгузаре ки байни заҳбурӯ гузашта оба ба ҷамоат таъмин мекунад вай ва 10 та хонаи истиқоматии шаҳрвандон зиёдати калон гирифта тамоман нобуд гаштааст ва зиёда аз 560 гектар замин тамоман зироатҳои хоҷагӣ қишлоқ зиёда аз 10 километр роҳҳои байни хоҷагӣ дар ҷамоат пурра баландгор шуда ва таъмир ниёз дорад ва хеле ки бози дар мавзеи меҳробод қарор дорем аллакай аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Tojikiston ҷонишини сарвазири ҷумҳурии Tojikiston муҳтарам Гулмаҳмадзода Давлатшоҳ Қурбоналӣ дар ноҳияи бо ҳузур доранд. Соати 3 аллакай штаб оғоз мешавад. Штаби амалрӯза доираамалкунанда аллакай ташкил шудааст. Инамиҷа пур шидагия уна ҷо қати бурумадагия исин ҷо бурумадагина ҳама ин бурумадаги наи шукаги